бо маҳорати воло духтани гулдузиҳои гуногун дар давраҳои қадим маъмул буд ва имрӯз низ ин намуд ҳунари халқӣ мавқеи худро гум накарда мардум ба он таваҷҷӯҳи хосае доранд. сокини ноҳияи қумсангири вилояти хатлон зиёда аз шӯрова ин намуд санъати ороиширо ҳамчун соҳаи ҳунарии дӯстдоштаи бештари бонувони кишвар медонад ва ба гуфти ӯ бояд бонувон зиёдтар либосҳои миллии тоҷикӣ махсусан дорои гулдузиҳои зебодоштаро ба бар кунанд. бигзор ки либосҳои миллии тоҷикии мора, нақшу нигорҳои тоҷикии мора аз нав созанд, эҳё гардонанд. Аз он хурсанд ҳастам ки имрӯз духтарои мо, кулли духтарои мо аллакай ба ин корҳо машғуланд. ҳар як ранги матоъ як мафҳумеро ифода мекунад, вале ба ақидаи ин бонуи ҳунар агар наққош моҳир бошад, пас аз ҳар гуна ранг имкони омода кардани либосҳои мухталифу зебанда вуҷуд дорад. инчунин ҳар як фард мувофиқи табу завқи худ намуди ранги либосро интихоб намуда ба бар мекунад. ҳар кас бо завқи худ ранг интихоб мекунад. масалан касе ҳаст ки ранги зардро интихоб мекунад. шояд ки ҳамин хелам гӯянд ки ранги зард ин рангест ки рамзи ҷудоӣ аст ё рамзи дигар. масалан сурх рамзи пайвастагӣ аст, рамзи ҷавонӣ аст, сабз ранги сабза аст. вале фикр мекунам ки беҳтар мебуд ки рамзи анаҳиторо интихоб кунем. анаҳито ин рамзи осмону замину обу оташ аст. барои ҳамин мо метавонем ки ҳам либоси сурх дар бар кунем, ҳам либоси сафед, ҳам либоси сабз ва ҳам ранги осмонрангро дар бар кунем. вале мехоҳам махсус қайд кунам ки дар ҳамаи ҳамин матоъҳо ҳама гуна ранг хеле хеле ҷолибу зебанда мебароянд агар наққош хеле зебо аз таҳти дил аз ҳамими қалб ҳамон нақшро ба ҷо орад. бинобар ҳамин фикр мекунам ки гап дар ранг нест, гап дар завқи ҳар як инсон аст. ба гуфти зиёда ашурова бояд ҳар як бонуи тоҷик аз ҳунари гулдузиву дӯзандагӣ бохабар бошад. бо ҳамин ҳадаф ӯ чанд нафар бонувоне ки майли омӯхтани дӯзандагиро доштанд ҷалб намуд то онҳо дар рӯзгори хеш ҳунари дӯзандагию гулдузиро истифода бурда ҳамзамон сатҳи зиндагиашонро низ хубтар намоянд. ба хотири он ки духтани либосҳои миллиро, духтани нақшу нигорҳои миллиро, аз нав эҳё кардани ҳунарҳои халқиро, ба ҳамин хотир мо дар маркази ноҳияи қумсангир як цехи дӯзандагӣ барои 20 нафар духтарон ки мақсади асосӣ таъмин кардан бо ҷойҳои корӣ асту лекин онҳо ҳам ба иҷро кардани нақшу нигорҳои миллӣ, истеҳсол кардани либосҳои занонаву мардонаи миллӣ машғул ҳастанд, имрӯз ба мо даст додааст. асосан мақсад дар ин ҷо таъмин кардани ҷойҳои корӣ барои занҳо аст. онҳо дар ду баст кор мекунанд. 10 нафар дар басти аввал, 10 нафар дар басти дуюм. ва ин духтарон хусусан интихоб шудагиянд аз оилаҳои камбизоат ва барои он ки мо сатҳи зиндагии иқтисодии онҳоро баланд гардонем, мо барои он духтарони ҷавон биомӯзем ки онҳо ҷалб шаванд ба анамин ҳунарҳои халқӣ, мо ба ҳамин мақсад анамин цехро ташкил кардем. шамсихон холова яке аз бонувоне ба шумор мерафт ки аз ҷиҳати шароити иқтисодӣ танқисӣ мекашид, вале дар баробари пурра омӯхтани тамоми нозикиҳои ҳунари дӯзандагию гулдузӣ сатҳи зиндагиашро хуб намуд ва сипосгузор аз он аст ки барояш ин ҳунарро омӯзониданд. ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз ман аз ҳунарҳои дӯзандагии худ гулдузӣ, зарддӯзӣ ва махрамадӯзӣ, куртаҳои миллӣ, куртаҳои чакан ва куртаҳои нақшу нигори духтанаш хеле шодам ки чунки зиндагии худро аз рӯи ҳамин дӯзандагӣ ва аз ҳунарҳои худ пеш бурда истодам. ман имсол 6 сол мебошад ки дар касби дӯзандагӣ машғул ҳастам. ман тамоми нозикҳои дӯзандагиро аз зиёда ашурова омӯхтам, чунки ӯ ба ман тамоми нозикҳои духтани либосҳои гулдузӣ, зарддӯзӣ, махрамадӯзӣ, куртаҳои миллиро ба ман ёд доданд. акнун маҳсули дастони ин бонувони чирадаст на ин ки дар дохили кишвар, балки берун аз мамлакат низ харидорони худро пайдо карданд ва ҳатто аз хориҷи кишвар барои омӯхтани ин ҳунари воло ба назди онон меоянд то ин касби хоси тоҷиконро омӯзанд. мо аллакай якчанд фармоишот дорем аз тарафи тоҷирони афғонистон ки онҳо барои мо фармоиш додагӣ ҳастанд куртаҳои
миллии тоҷикӣ вале ба таври замонавӣ духта шуда. Мо бояд зиёда аз 50 дона ҷуфт куртаҳои миллии тоҷикиро дузем. Гулдузии нақши қадима вале духти он, тарҳи он ба таври замонавӣ бошад. ин курпа аст. ин он чизе аст ки хеле меҳнати бузургро аз тарафи зани тоҷик, аз тарафи зани деҳотӣ талаб мекунад. ва ҳар як порачаҳои матое ки шумо мебинед ва он бо номи қуроқ ё ки қарама маъмул аст, ҳангоми духтани либосҳои худ, ҳангоми духтани баъзе маҳсулотҳое ки дар ҳаёт истифода мешаванд ва бақияи ҳамон матоъро ин занҳои мо намепартоянд, яъне ки нобуд намесозанд ва аз ҳамин мондагиҳо ё бақияҳои матоъ аллакай барои худ ана ҳамин хел чизҳои хеле хеле зеборо истеҳсол мекунанд ки ин ҳам хеле нархи қимат дорад, қиматаш хеле бузург аст ва ҳам хеле меҳнати бузург дорад. ва имрӯз он касе ки ҳамин меҳнатро қадр мекунад ва ман фикр мекунам ки тоҷики асосӣ он аст, чунки зани тоҷик имрӯз вобаста ба завқи худ нақш мегузорад. бинобар ҳамин ман хеле хурсанд ҳастам аз он ки имрӯз зани тоҷик аллакай гузаштаи худро аз нав эҳё карда истодааст. акнун ин бонуи ҳунар тасмим гирифтааст ки дар баробари ба бонувон ҳунари гулдузию дузандагӣ инчунин нозикиҳои бофандагиро низ омӯзонад. бофтани матои алоча, бофтани мушки зафар, ин хеле матои зебо аст. Барои мардҳо ҷома мешавад, ё ки чапон мегӯем, ҷома мешавад ва духтарони мо омӯзонда мешаванд. фикр мекунам ки як саҳми худро барои баланд кардани сатҳи зиндагии иқтисодии занҳо мо як қадре саҳм мегузорем. дар ҳақиқат шахси ҳунарманд бо истеъдоду маҳорати доштаи худ дар ҷомеа на танҳо хидмат мекунад, инчунин метавонад пайравони зиёде дошта бошаду садҳо нафари дигарро соҳиби касбу ҳунар намояд ва ба ин васила санъату ҳунарҳои миллиро зинда нигоҳ дорад.